ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. қабл аз оғози барнома барои ҳар яки шумо дар соли нави омадисода тансиятиву хушбахтӣ ва бурдбориҳоро хоҳонем. раиси шаҳри панчакент абдухолиқ холиқзода ба муассисаи давлатии хонаи интернати пиронсолон ва маъюбони шаҳри панчакент ташриф оварда ба бошандагони ин парваришгоҳ тӯҳфаҳои идона тақдим намуд. раиси шаҳр зимни боздид аз хона интернати пиронсолон ва маъюбон бо шароити мавҷудаи он шинос гардид. дар ин рӯз ҳамчунин дар арафаи соли нави мелодӣ дар хона интернати шаҳри панчакент чорабинии идона баргузор карда шуд. раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода зимни сухани табрикотии хеш бошандагони парваришгоҳро бахшида ба соли нави мелодӣ таҳният гуфта изҳор дошт ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша барои қишри ниёзманди ҷомеа кӯмакҳои лозима расонида мешавад. аз номи асосгузори саловардати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозрат Имомали Раҳмон ҳамаи шуморо ба муносибати соли нави милодӣ самимона табрик мекунем. ба шумо саломатӣ, умри дароз ва саодатмандӣ орзу мекунам. бигзор дар соли нави 2022 чӣ орзуи ниятҳои неки дошта бошанд, ҷомеа амал бошанд. дар ҳамроҳии ман сардори раёсати ҷавонон ва варзиши мақомоти ҷои маҳаллии ҳокими давлатии вилояти Суғд Мирзо Қосим Каримзода иштирок дорам. ман бо камоли эҳтиром суханро ба ишон медамарам. падарон, модарон, хоҳарон, бародарони азиз, пеш аз ҳама иҷозат фармоед якояки шуморо аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, шахсан аз номи раиси вилояти Суғд, муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода бо соли нави 2022 аз самими қалб табрик ва муборакбод менамоям. ба ҳар яки шумо сиҳат, саломатӣ, умри дароз, саодатмандӣ, хонгорӣ ва дар дил чӣ орзуи нияте ки дошта бошед, худованд дар соли 2022 ҷомеа амал кушонад. боз як бори дигар соли нави мелодӣ муборак бошад. дар охир ба якояки бошандагони хона интернат аз ҷониби раиси шаҳри панчакент холиқзода абдухолиқ тӯҳфаҳои идона тақдим карда шуд. гузориши Сабрина Акрам ва Шоҳсайн Солеҳов ва Нек Муҳаммад Мирҷонов. дар қисми низомии 05-170 шаҳри панчакент соли нави мелодӣ бо шукӯҳ таҷлил гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо таваҷҷӯҳ намоед. дар қисми низомии 05-170 соли нави мелодӣ бо шукӯҳ таҷлил гардид. қабл аз ҷамъомади тантанавӣ раиси шаҳри панчакент абдухолиқ холиқзода бо шароити буду боши сарбозон, хизмат, таъмини маводи хӯрока ва захираи он ошно гардид. ба раиси шаҳри панчакент масъулин иттилоъ доданд ки ҳоло барои таъминоти сарбозону афсарон тамоми намуди маводи ғизо ба ҳадди кофӣ захира карда шудааст. абдухолиқ холиқзода таъкид намуд ки ба номгӯи таоми хизматчиён ҳатман таомҳои миллӣ ҳамроҳ карда шуда беш аз ҳама ба ғизонокии онҳо эътибор дода шавад. баъдан ҳамоиши идона доир гардида ҳайати шахсию фармондеҳии қисми низомии мазкурро раиси шаҳри панчакент бо соли нави мелодӣ табрик намуда қайд намуд ки таҳти сиёсати хирадмандонаи президенти кишвар ҷаноби оли муҳтарам Эмомали Раҳмон, дастуру супоришҳои раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри панчакент бо дарки зарурӣ ҳалли проблемаҳои хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар сохторҳои низомӣ баробари таъмин гардидани суботи сиёсӣ ҳамаи имкониятҳои мавҷударо ба хотири фароҳам овардани шароити мусоид ва муосир равона карда истоданд. дар фарҷом ба афсарону сарбозон тӯҳфаҳои соли навӣ тақдим карда шуд. гузориши Сабрина Акрам ва Вашу Ҳусайн Солеҳов. раиси шаҳри панчакент абдухолиқ холиқзода собиқадорон ва ашхоси бароиманди шаҳри панчакентро аёдат намуда ба онҳо тӯҳфаҳои идона эҳдо намуд.
дар арафаи соли нави мелодии 2022 раиси шаҳри панчакент абдухолиқ холиқзода аз номи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода, собиқадорон ва ашхоси бароиманди шаҳри панчакентро аёдат намуда ба онҳо тӯҳфаҳои идона тақдим намуд. Собиқадорон дар навбати худ бо шукргузорӣ аз даврони истиқлолияти давлатӣ ва сиёсати дурбинонаи пешрои муаззами миллат нисбати ғамхориҳои рӯзафзуни давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори самимии миннатдорӣ баён намуда баҳри осоиш ва гулгу шукуфоии ҷовидонаи давлати соҳиби истиқлоли тоҷикон дасти дуо кушоданд. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. барномаро идома медиҳем. раиси суди шаҳри панчакент Мирзо Ҳамидзода Диловар мардуми сарбаланду бо фарҳанги шаҳру деҳоти Панчакентро бо соли нави милодии 2022 табрик намуд. ман аз номи худам ва аз номи коллективи суди шаҳри Панчакент мардуми шарифи Панчакенти бостониро бо ҷашни соли нав табрик гуфта дар фаъолияти корӣ ва ҳаёти оилавиятон бурдбориҳо орзу мекунам. таманнои онро дорам ки соли оянда пур аз фараҳ ва шодиву нишод бошад. соатҳои тарбиявӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ҷамоати деҳоти Саразм хеле таъсирбахш гузаронида мешаванд. омӯзгорон баҳри татбиқи консепсияи миллии тарбия аз усулҳои фаъоли таълим истифода карда соатҳои тарбиявиро сермаҳсул мегузаронанд. гузориши хабарнигорони мо аз соати тарбиявӣ дар синфи якуми аи ин муассиса далели ин гуфтааст. соати тарбиявӣ дар синфи якиаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ҷамоати деҳоти Саразм дар мавзӯи сипос ба ту алифбо хеле хотирмонд гузаронида шуд. дарс бо суруди миллӣ оғоз гардид. омӯзгори синфи якиа ҳамроҳӣ ва машҳура аз он мамнун буд ки таи 4 моҳи таҳсил ба 32 нафар кӯдакони ташнаи илму маърифат хату сабот навиштану хондан омӯхт. таркиби луғавии онҳоро бой кард. шеърҳои зиёдеро дар бораи ватандӯстӣ, меҳнатдӯстӣ, башардӯстӣ, муқаддасоти миллӣ ва қаҳрамонони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон васфи табиати диёр аз ёд дод. инро мо аз баромади хонандагон мушоҳида кардем. ҳарвар сомон бошад, машҳур ҷаҳон бошад. Эмомалӣ Раҳмон. арбоб азбаниёгон, муаллифи тоҷикон. ҳамшоири қаҳрамон алодари тоҷикон. чӣ хушбахтам ки ман омӯзгорам, ба ҷон дар хизмати халқу диёрам. بود شاگرد من فردای ملت در این دنیا دیگر ارمان ندارم. اولو السلام علیکم آموزگاران عزیز، شاگردان مهربان، من همه شما را با آمدن سال نو میلادی تبریک میکنم. حرف جا آمدی، مهر وفا آمدی، دست به جا آمدی، ما را تمازگار. سجینه لفظی داری، هم شبه های مادری، سجایه شعری داری، ما را تو آمد. اسباب هر کوکنا دادی، نیفتاری نظر، اسباب ما را تمازگار. کردی تو رایت را سفید، از بخت ما باسد مد، از صبح من آری نوید، ما را تو آمد. وجا چشم و جاد امروز حدد اینجا همه من عرب مادر امروز معلیمه مایا مادر بریم بهروان ما را آمد علی با زحمتی بیان از خوندم آمدیم من نوشتم آمدیم با مدتی اقالا خانم روان برم ای وطن اینقدر نفسی جان پرورش من کلام نشوم میروم عسکری بر سرم افتاد در بلد جان شود بر زمین دشمنان تیر باران شود. خوانندگان شادی خیشро бо рақсу суруд нишон доданд. чистонҳои зиёдеро аз худ карда буданд.
دهد حرف و رقم یابد که از این صحنه‌چه تربیوی درباره قدرت مادر رو طالبه‌ها خیلی جالب پیشکش کردند. در جریان چاره‌بینی کودکان دایره حرف‌ها نیز شعرها قرائت کردند. حرف را دوست دارد مردان چکو با آن شود نامی بودد حرفی گر گو از حرفی گر سر میشد گوخان و گاوی تنبه میشد حرفی غله را باقی اگر ای غله بان تو میانی از گیه بستم حرفی گوید بگیشم هر زمان در مرا خواب دوزه را چپم به دوزه نکن نکن دارم بزرسن بله دوست رو یکانی من امروز من آورستن اکنون من باوری خاصی کردم که شما دانا شده من بعد باز پوکتا در خانه حالا من به شما پیروش کرده به جای خود خواهرم زبان را می‌فرستم اکنون گوان شدهتان خیلی جوان شدهتان خانه کتابی زبان دانش گرفت فراوان زبان را هم مثل من خانه پایان فرارد زبان را هم مثل من تازه نگاه بدارد السلام ای بچه ها من خواهری الف با نامم کتابی زبان دانشی هم به شما خواندید الف با آموخته حرف و هیجا دامدت اکایم افسوس دانش شما اکنون نوبتی زبان من هستم حسنی بیان سختکک بستک من دانشگیرت افسون در تمام کرده الف با دل و شاد و خرسند خواند کتابی زبان با بهای 4 و 5 السلام ای بچه ها برادرم الف با و شما نوشتن و خوندن را آموزم من اکنون به شما برو و روان خوندن را می آموزم بگذار شده باشد خورشید در سر ما سلوغ اعمال باشد در آنها داریم درد الان نبیند دادری غاغریم به وقتی با همیشه تو باشی بادریم منصرم خواهد ما سرور سردار ما شادی رزگار ما مادر رای من مادر جای من نوری دو چشمانی من قوت در مالی من مادرش رای من مادر جای من هر که به تو شیرین است معنی آرین قند و سبعین است مادر شیری سفیدم داری دنیا با امید است و امیدم داری داد از سری من چون آید از بشون کمی تو در سری گهوارن نویدم اندیشه های خود را نسبت ساعت تربیوی گذرانده آموزگار همراه و دیرکتور مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4 صالح و خورشیده بیان داشت و با ختم الفبا خوانندگان صنف 1 را تبریک نمود. در آخر به خوانندگان از نام ماموریت این مؤسسه تعلیمی افتخارنامه ها سپاریده شد. ساعت تربیوی سپاس به تو الفبا خیلی جالب گذشت. گزارش فیروزه عادلزاده طلب شاتاشف از جماعت دهات سراسب. тамошобинони гиромӣ дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. дар интиҳои барнома барои ҳар яке шумо бинандагони гиромӣ дар соли нави 2022 таъсиятиву хотирҷамӣ ва дастархони пур аз нозу неъматро хоҳонем. то барномаи дигар таъсияту некном бошед. хайр.